ҳадаф фурӯ бурдани давлати ҷавони тоҷиконро дошт. афсӯс хеле ҷомеъ ҳамин будааст. давлатдориам кори осоне, хоином он бисёр буданд. якиш мехост давлати исломӣ кунад, пойбанди дигар кишвар буд. дигараш мехост давлати демократӣ кунад, аз дигар тараф маблағ мегирифт, хоҷагони дигар кишварҳо дошт. дигарашон мехостанд ки давлати коммунистӣ кунанд, ки аллакай пош хӯрда буд. дигари порча кардани ҳадафи тоҷикистонро дошт. дар ҳамин бисёр як вартаи ҳалокатборам ҳатто гӯем хато намекунем. вакилони мардумӣ бисёр ҷуръат пайдо карданд. сарфи назар аз ақидаҳо, сарфи назар аз андешарониҳои бад тафаккур